ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. тобови ҷангори вазни 61 кг UFC Марио Баутиста боварӣ дорад, ки баъди шикаст додани Умар Нурмагомедов довталаби асосӣ барои камарбанд мешавад. фикр мекунам, ки ман довталаби асосӣ барои камарбанд мешавам. Ин нуҳум ғалабаи пайдарҳами ман мешавад. Агар ки ман дар ин муҳориба ғолиб шавам, пас се рақиби охирони ман Жозе Альдо, Палчи Микс ва Умар Нурмагомедов мешаванд. Намедонам, ки боз чӣ кор бояд кард. Мераб низ дар чунин ҳолат буд. Ӯ 9 ғалабаи пайдарҳам дошт ва ӯ кӯшиши зиёд кард то ин ки соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавад. Барои ҳамин фикр мекунам, ки ӯ ин чизро ба назар гирифта нисбати ман бо адолатона рафтор мекунад, гуфтааст Баутиста. Ва дӯстон, дар ҳақиқат Марио Баутиста аз ҳама зиёд арзандаи муҳорибаи унвонӣ мешавад. Агар ки Умар Нурмагомедовро шикаст дода тавонад, ногуфта намонад, ки муҳорибаи Марио Баутиста зидди Умар Нурмагомедов рӯзи 27 октябр дар турнири UFC 321 баргузор мегардад. Лекин худи чемпион Мераб Двалишвили бошад тамоман дигар нақша дорад ва биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. агар ки ман дар муҳориба зидди кори Сенхаген пирӯз шавам, пас аз UFC хоҳиш мекунам, ки ба ман иҷоза диҳанд, ки чорум муҳорибаи худро дар соли 2025 гузаронам. Аммо дар аввал ман бояд, ки дар муҳорибаи дар пеш истода ғалаба ба даст биёрам. Ман барои ин муҳориба ҷиддӣ омода шуда истодаам ва чӣ гуна ки пештар гуфта будам, ин муҳориба барои ман муҳорибаи осон нахоҳад шуд. Лекин агар ки ман ғолиб шавам, пас зуд баргаштан ва зидди Пётр Ян муҳориба гузаронидан мехоҳам, чунки ҳозир маҳз ӯ довталаби аниқ аст ва аз ҳама зиёд дар ин вазн арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст, гуфтааст Двалишвили. Ва дӯстон, ногуфта намонад, ки Мераб Двалишвилиро аллакай рӯзи 5 октябр дар турнири UFC 320 муҳориба зидди кори Сенхаген интизор аст ва чӣ гуна ки мебинем, агар Мераб пирӯз шавад, пас ният дорад, ки то охири сол зидди Пётр Ян реванш гузаронад. тобоби ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян гуфт, ки рақиби навбатии чемпиони вазнашон Илия Топурия кӣ шуда метавонад. Геҷи бо Топурия намеҷангад. Ин фикри шахсии ман аст. UFC бошад чӣ коре ки хоҳад кардан гирад. Метавонанд, ки муҳорибаи Топурияро ҳатто зидди дебютант ташкил кунанд. Лекин ман фикр мекунам, ки бо эҳтимоли калон рақиби Илия Топурия Педи Пимблед мешавад, на ин ки Ҷастин Гейҷи. Топурия камарбанди худро зидди Пимблед ҳимоя мекунад ва агар ки Ислам соҳиби камарбанди вазни 77 кг шавад, пас Топурия ба вазни 77 кг мебарояд ва кӯшиш мекунад, ки дар се вазн чемпион шавад. Бо ман ӯ ҷангидан намехоҳад, чунки дар муҳориба зидди Ислам ӯ пули зиёдтар кор карда метавонад ва боз аввалин маротиба дар таърих дар се вазн чемпион шуда метавонад. Ва агар ки ӯ ҳатто дар ҷанг зидди Ислам шикаст хӯрад, пас ӯ баҳона дорад ва мегӯяд, ки яку якбора ба 2 вазн боло баромад, гуфтааст Арман. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Арман боварӣ надорад, ки Топурия зидди ӯ муҳориба мегузаронад ва рақиби навбатии Топурия Педи Пимбледро мебинад. Лекин чанд рӯз пеш дӯстон, худи Топурия эълон карда гуфт, ки барои ӯ фарқ надорад, ки рақиби навбатиаш кӣ мешавад, Арман Царукян, Ҷастин Гейҷи ё ин ки Педи Пимблед, чунки рақибро UFC интихоб мекунанд, на ин ки ӯ. Ба фикри худи шумо дӯстон, рақиби навбатии Илия Топурия кӣ шуда метавонад? Арман Царукян, Педи Пимблед, Ҷастин Гейҷи ё ин ки Ислам Махачев? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.